ягон мушкилӣ алҳамду барномаи комфорт 15 рӯза аз худи аэропорти душанбе парвоз карда ба Маккаи Мукаррама Мадинаи Мунаввара бо обратно ба Душанбе иншоалло ки бармегарданд. Беҳтарин барнома ҳейна мен то диди дар Арамҷон бисёрам бародаро касе ки ҳамин як рӯзада омадеса перед нови год ред бисёра дар аэропорт именно аэропорти дамадида ба мепарам ба тамоми самҳо ҳаст билетҳо иншаалло ба нархи арзон дастрас пешниҳод мекунем бани бародаро барои муҳоҷирои гуфтгапо бародарои химон. Rahim Production. маркази хизматрасонии зиёрат шоб ҳамарӯза аз соати 9 то 12 шаб бо вақти Москва бо доруҳо ва ҳиҷомаи худ дар хизмати шумост. аз ҷумла ҳар гуна мазҳо барои устухондарду подард ва инчунин доруҳои туркӣ барои простата, дору барои резондани кирми ишкам ва равғани моҳӣ барои рӯшноии чашм. аз фирмаи Арабианмед ва Суннамед ҳар намуд алафҳои гиёҳӣ бо асал омехта шуда доруҳо барои бисёре аз дардҳо, ҳар гуна собунҳо барои доғҳои рӯ ва дастҳо ва инчунин шампунҳо аз фирмаи Тричап барои нарехтани мӯи сар ва инчунин хушбӯйиҳо аз давлатҳои араб ва Туркиё бо номи шайху шуюх. умедворам ки ба шумо иншааллоҳ ки писанд меояд. умуман мо кӯшиш мекунем ки барои шумо маҳсулотҳои беҳтаринро пешкаш кунем. барои тамос ба рақамҳои боварӣ иншааллоҳ ки дар тамос бошед. боқӣ дар амони худо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. دوستان عزیز یک چیز به هر یک شما وعده دادیم که ما برای تاجیکستان از تاجیکستان مادر و پدرها را راهی کردن به هر یک شما همراه اکای اسلام‌الدین پر معلومات میتیم. امروز ما اومدیم офиси акаи исломиддин ҷои муҳсинун ҳаҷи умрат центр. бо нигоҳ кунед ки плакати калон задагия касоне ки наомиян аллакай инҷо мешиносед ки ҷои кори бародари азизи май берун гандах накай дурун дамедро суҳбата дар офис мекунем. бародарҷоно сюрприз барои мардуми тоҷикистоне ки ай тоҷикистон мехоҳанд рост бутаранд Макка дар ҳаққи мо зиёрат кунанд дуо кунанд иншааллоҳ. ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Rahim Production. умедвор ҳастам ҳар як шумо тансиҳату хонобод ҳастед. дӯстони азиз барои пешрафти кори мо я лайка дареқ надорем. иншааллоҳ беҳтарин кор мешавад. имрӯз мо ҳамроҳи акаи Исламиддинҷон як борга бо ассалому алайкум мо салом кардагем бо салом мегӯям ки қарзи аллоҳи меҳрабон бояд мо ҳар як бандаи мусалмона бинем. ассалому алайкум. имрӯз барои чӣ гап мезанем бародарони азиз? гапа зиёд намекунем. кутуакак оиди сюрпризи хуб барои ҳар яки шумо ки занг мезадем акаҷон ҷои хоб надорем, падару модар оварда наметавонем Москва, ӯзбекистон ҳам гуфтем мақсад уҷа рафтанашам проблема буд, ягон шинос надорем. имрӯз мо тасмим гирифтем ҳамроҳи акаи Исламиддинҷон ки айдари хонат падару модарта роҳӣ кунем бирава ҳаҷ. иншааллоҳ ина бародаро ҳозир праша маълумота акаи Исламиддинҷон мета. мо фақат суол метем бародаро бо сабр то охири барнома тамошо кунем ки баъзан суолҳое ҳастанд ки донистани ҳар як шумо шарта ҳамаро акаи Исламиддинҷон дар занги телефонӣ ҷавоб гуфтан наметавонад бародарҷоно. барои ҳамин як борга ассалому алайкум акаҷон. алайкум салом ва баракатуҳ. акаҷон оиди барномаи TJK аллакай дароҷа нависагиен аз Душанбе камтар маълумот медоден. алҳамдулилла ака Иброҳим як борга хуш омадед. акаҷон ин барномае ки Москва чӣ хеле бисёр шидестанд алҳамдулилла то 8 то 10 барномаро ҳар моҳ кардем алҳамдулилла ва хоҳишмандо ки чӣ хеле зиёд буданд аз Душанбе бисёр занг мезаданд ва мо чӣ хеле ваъда карда будем алҳамдулилла бо розигии худованд мо барномаон аз шаҳри Душанбе кушодем ки бе ягон мушкилӣ алҳамдулилла барномаи комфорт 15 рӯза аз худи аэропорти Душанбе парвоз карда ба Маккаи Мукаррама Мадинаи Мунаввара бо обратно ба Душанбе иншоаллоҳ ки бармегарданд. беҳтарин барнома алҳамдулилла барномаи 15 рӯза комфорт хурду хӯрок вақта мақсад шведский стол мақсад меҳмонхонаҳои 4 ситораҳа масофаи дар Маккаи Мукаррама 800 метр аз ҳарами шариф ва дар Мадинаи Мунаввара то 200-300 метр мақсад амо меҳмонхонаҳо бояд вуҷуд доранд ва 4 ситора мебошанд, не 3 ситора, не 2 ситора, балки 4 ситора мебошанд. барномаи комфорт алҳамдулилла беҳад барномаи беҳтарин барои модару падару мақсад бародару хоҳароe ки аз шаҳри Душанбе мераванд. алҳамдулилла мо ин барномаро вай кардем ака ташкил кардем алҳамдулилла ва боз як хушхабари беҳтарин ки ҳар моҳ алҳамдулилла 6 та 7 рейс алҳамдулилла кушодем барое ки хоҳишмандон зиёданд алҳамдулилла аз Душанбе кушодем алҳамдулилла. ғайр аз ин боз мақсад тӯҳфаҳое ки ваъда карда будем дар онҷорам тӯҳфаҳо ҳастанд алҳамдулилла ҳам оби замзам ҳам мақсад сумкаҳои ҳоҷиёна алҳамдулилла ҳастанд.
бо роҳбаладои тоҷикӣ боз хубтаре ки одамое ки мисол тоҷик забонанд роҳбаладои тоҷик мебаранд алҳамдулилла тоҷик забон мебаранд мебиёранд мақсад одамое ки аз душанбе мераванд ҳами бартарӣ доранд ки роҳбаладашон тоҷик аст ва полни барномаашон ба забони тоҷикӣ шароити беҳтарин қатъиян ака Абдураҳим ине хушхабар ака машааллоҳ надин дӯстони азиз дигар падару модара саргардон намекунед ана ака ҳамаша ака Исломуддинҷон гап зад бумаранги ҳамун кӯдако бо суолш метам ки ҷои нозукиша бародаро ба ҳар як шумо гап занем барое ки ака Исломуддинҷон яна ҳамун гап зад ки по гиза роҳат кардем ҳамаша гуфт рафт ана якум суол ака аз Тоҷикистон мепаранд дар як мо 6 барнома дорем алҳамдулилло мақсад дар як мо 6 бор вақт доранд ки аммо резда бипаранд бараванд дуруст ака вақте ки аз душанбе мешинанд дар самолёт куҷода посадка мекунанд аз душанбе акаҷон бисёта рейсомон через Стамбул аст душанбе Стамбул ва Стамбул Ҷидда ё Стамбул Мадина мақсад бисёта рейсомон через шаҳри Стамбул аст Turkish Air қатъи ва через Дубай ҳам дорем алҳамдулилло через Дубай неки аксарияти рейсомон душанбе Стамбул Стамбул Ҷидда мепаранд алҳамдулилло ҳамин хел аст чанд рӯза ана кажон 15 рӯза чӣ хеле гуфтем 15 рӯза аст 12 рӯз дар Маккаи Мукаррама ва 3 рӯз дар Мадинаи Мунаввара алҳамдулилло мақсади мо чизе ки ака Исломуддинҷон ами суоло беҳад дар мо бисёр шид ки ҳаст занони баномус ки мехоҳанд ки мисол модарошона ё ин ки падарошона роӣ кунанд лоақал ӯ шароитро надоранд ки қатъиш як каси дигара роӣ кунанд мақсад ё падараш аста ё модараш аста мехоҳад ки як каса роӣ кунем сарҷам ҳамин қадар пул ҷамъ кардагием марҳамда роӣ карданда шароит надоранд ҳамун группаи занҳо қатъи мисол занҳо марду қатъи чӣ мекунанд на дуруст акаҷон аввал афзалу беҳтар аст ки ягон кас қатъиш биравад мисол хизмати падар хизмати модар масалан онҷа ба ҷо биёрад хубтар беҳтар аст мешавад агар ягон кас бошад лекин он бисёта шароит надорад мисол бисёта танқисӣ мекашанд аз ҳисоби молиявӣ ва вақтӣ ва ҳаматарафаӣ ягон мушкил несте ки бо барномаи мо бираванд иншоалло специально мақсад ташкил кардагӣ модаро қад меранд бале бале ана мақсади мо ҳамин буда ки дидаву донистани баъзе нафар мисол намехоҳад ки расходлиш кунад шароит ҳаст лек намехоҳи хел не дар ҳам ҳолати ҳаст ки дигар тамоман возможно нест агар ҳамин роӣ кунад мекунад накунад тамом мақсад ранге ки ҳам билетиш месӯзохи ана мехел алҳамдулилла ака шароит муҳайё кардаги беҳтарин шароит қад меранд ана ака ҷои ҷангш омадем ҷои нангай ҷои ҷанге бародар ҷои ами пулами касе занг мезана аввал дига ки дар чанд барнома бародаро гуфтагианд ки ака шумо шайтон мекунед нархи билета намегӯед якум барномае ки мо қатъи акаи Исломуддин кардагием ҳамаша гуфтагием ки нархош чанд сум аст ай Тоҷикистон чанд сумда мераванд ака Абдураҳим аз Тоҷикистон барномаи комфорт ака шароитош беҳад хуб ака 4 ситора гостиница масофаҳош ҳам нағзан пиёдараҳанд ака 23 000 сомон ака мақсад хурду хӯрок двойной шведский стол ҳама шароити беҳтарин қатъи ака барои аввал барномаи комфорт 23 000 сомон чӣ хеле мо гуфтем то ин вақта барномамо рафта истодан алҳамдулилло мо мефаҳмем бисёр бародарон занг мезананд мегӯянд арзона и хеле лекин бояд бародарон як чиза бифаҳманд ки барномаҳо ҳам аз эконом аст ҳам стандарт аст ҳам комфорт аст ҳам асли премиум аст ҳам ҳаст люкс аст ва ҳаст фримант аст мақсад мо 5-6 барнома дорем ки зина ба зина якдигар фарқ мекунанд ва нархашонам фарқ мекунанд барномаи мо барномаи комфорт аст ва ҷавобгӯи ҳамин нархаш аст мақсад роӣ мекунед падару модар ё худатон меравед иншоалло беҳтарин шароито қад ибодат карда дар фикру дигаро чизо намешед иншоалло ине хеле ака Исломуддинҷон як гапи хуба гуфт ки дар ҷа устулаи шведский дора агар ки ранги падару модари мо боша ранги мо боша вилкара қатъи қуши қабила наметавонӣ чизи таваққи дигаре бародарҷоно ин ҳама заҳмат талош ба кадом хотире ки падару модарои мо орзуву ҳавас доранд ягона орзуи мардуми мусалмон зиёрат кардани хонаи худо вақте ки дар оҷа мерава ин қадар меҳмондора мебинад ин қадар хӯрокҳои европейский ба кадом хотир ҳалола ягон чизеш ғайри вай нест ҳамаш ҳалола мақсад мебинад дар ҳаққи анам фарзандое ки ҳамин кора карда дуо мекунад ки ман аз ами дастгирии фарзандон ба ҳамин ҷоҳоро омадам расидам бародарҷоно ина мо ба кадом хотир кардем ки шумо билет мегирифтен Россия меоварден иҷода хай падару модарай барошон мехостем беҳтарин чиза муҳайё кунем квартира синомат мекардем барои ҳамин бародарҷон ака Исломуддин да занг биза ҳатто падарта нагӯ занг биза пула дар ака Исломуддин роӣ ки пула хона роӣ накӣ ки боди гардиш мекунад намиёвиш ака роиш ки билет авгира бигӯ ки падарҷон фалон чиза тайёр шуд дар ҳаққим дуо ки иншаалло ки хонаи худованда зиёрат мекунад ана бародарам ака бирем бо ягдун нозукига акаҷон барномаҳо дар сабаби ки тез пур шудастанд ва мақсад условияи авиакомпанияҳо ва ҳамин корхонаҳо мехеланд ки бояд 2 ҳафта пеш аз полёт ё мақсад 10 рӯз камашда пеш аз полёт бояд пул пардохт бошад ака барои мо билетҳоро менависем ишваи требования авиакомпания ки билетҳоро бояд нависем визоя оформит кунем ва бародароне ки хоҳиши рафтан доред аввал илтимос мақсад ҳаҷ умра на ба қарз на мақсад ба вая камбудия
илтимос шароитотон хуб кунед, мақсад маблағотон авай кунед, мақсад тайёр кунед. Барои мақсад и камбудӣ мо нест, и требования авиакомпания ки мо бояд ба ҷо биёрем. Бояд шумо ба маблағотона як 10-15 рӯз пеш хотя бы бояд оплатит кунед, барноматон вибират кунед иншаллоҳ 100% иншаллоҳ меред мебиёед. Ами ягон камбудӣ нест, не ки барои қарзу ба талошу мақсад ба фиреб хеле умраи аслан вай нест, мақсад зарур нест аст. Барои вай бардори азиз шумо чанде расход кардед, чӣ мақсад сарф кардед, и алҳамдулилла хайр мақсад садақа якум барои хутунае. Шумо ба сӯи Аллоҳи таъоло мақсад Аллоҳи меҳрубон меравед, ба меҳмонӣ меравед иншаллоҳ, шумо даъват кардаги шумо Аллоҳ. Лекин ба дили кушод мақсад ба як хубӣ мақсад ҷамъ карда мақсад сарф кунед. барое ки ба шумо иншолло ки миллион кратно мегардад, миллион баробар зиёд мегардад рӯзи охират. барои авай бардораи азиз, ҳамин нозукиам кам-кам ба авай бидонед мақсад. бале бародарҷоно, як бор дига аз ҳамат хоҳиш дар ҳақмон аввалан дуои некунем. мо ҳамроҳ як каси Нуруддинҷон мехамем рост дамадедов. ҳар гоҳе ки ҳамҷо мерем ба худо қасам мегем ё болу пар бубурорем тоҷикистон брем, ё ҳамҷо ҳар як падар ҳар як модарро мебинем рафтанша ба ҳам хотир. Сабаби рафтани мо ҳамея ки иншаллоҳ ки бо дар ҳамҷо ҳар гоҳе ки мо мерем якум ҳоҷиёро мебинем. Ма чига мегӯям ки бародарҷон, фақат дар фикри худам нестам. ҳамҷо да мегӯям ки дар ҳаққи бародарое ки дар ҳамҷоам дуо кунем, дар ҳаққи ҳамин бародаро дуо кунем ки худованд хонаи худоро зиёрат кунад. шояд ки дуои анамо яке аз анамо дар назди Аллоҳи меҳрабон қабул шавад. бародарам яке мебинӣ хита нигоҳ мекунӣ ки дар хонаи худое мегӯӣ машааллоҳ ҳамин Раҳимҷон сабаб шуд ё Исломиддинҷон сабаб шуд. мо рафтем ҳар як кор сабабшавӣ дорад бародарам. рафти дар ҳаққи ман дуора фаромӯш накун, падар модар ҳамроҳӣ карди, дуора фаромӯш накун. мерем акаҷон. иншаллоҳ ака Абдурраҳим дуогирӣ мерем, обязательно менем ки мо худо насиб кунад бо брем зиёрат бикунем. ва як чизи муҳиме ки бардораи азиз кадоме нияти рафтан доред, падар модар ва дигарот беҳад тайёрӣ нағз бинед, илтимос ки уҷа ҷои тайёр рафтан мақсад ибодат кардан, вақтона дар ибодат сарф кардан максимал бафоидатар мақсад. ҳамин ютуб канали мо барои ҳамин омӯзиши шумо аст ки ман ҳамаи мо муқаддасоти Маккаи Мукаррама ва Мадинаи Мунаввараро аз худ кардан, шиносоӣ мақсад кардан аст. барои аввал иншаллоҳ подписатсия кунед, иншаллоҳ навора таълима тамошо кунед, иншаллоҳ таҳлилтон беҳад хуб биёд ки рафта дар ҳаққи мо беҳад дуо кунед иншаллоҳ. мо иншаллоҳ та аэропорти Дамадедо мерем дуои ҳоҷиро гирифтан ва ои замзамхӯрӣ иншаллоҳ. мерем ака машааллоҳ хона пури замзам шуда. Абдурраҳим. ана бародарони азиз, мо сафар дорем ба аэропорти Дамадедов. хостем ки дар дуруни мошин як ду суол ба ҳар яки шумо ака Исломиддин бутем ҷавоб бигардона оиди ҳоҷиё. як ду суол метем ака Исломиддин ки ҳамин масъалаи ҳоҷиё рафтана камбудиё ва ҳамин чизҳои дорад ки ягон чизи нозукӣ ки бояд фаҳмидан донистанашон шарт бошад. ака Абдурраҳим дуруст қайд кардед акаҷон. пеш аз як ҳар ҳоҷие мебиёяд пеш мо равон метем аз ширкати мо акаҷон. мо ба вои мақсад тавсияномо метем, мақсад ҳамчи ютуб каналмона ҳамчи дар маводои дарсӣ метем ки бояд тайёришона бинанд акаҷон ва рафта ибодаташона максимали мақсад ба фоида ва ба самарадо гузаронад вақтшона. лекин ҳамин бисёри ҳоҷиё мутаассифона ба ҳамин чизо аҳамият наметиҳанд акаҷон. аслан вақте ки ҳари ҳоҷи пеш мо мебиёяд акаҷон, шумо барноматонро интихоб мекунед, мо тамоми барномаҳои шуморо эконом, комфорт, люкс чизе бошад ба шумо ҳамаша аввал пешниҳод мақсад ба забони тоҷикӣ мефаҳмонем. бо договортон печат карда дар рӯи договоротон ҳамаи условиҳо ҳамаи шартон
اومده استید همتون روزی هستید در اخیر بعد میفهمید متاسفانه ما میخوایم که بارداری از شما تیاریتون نبینه ایمی اول با دلی کشود با تیاری بهترین روی اونجا فقط وقتی قیمت ترین تونه در عبادت زرونین لیکن در عیب جویی در عیب کوی که اصلا عیب نیست الحمدلله اونجا عیب نیست برای که همه رو ما چش میکنیم ایرو دگوار بجا بیاریم همه عهدهداری خودمون برای که ما در این راهی بسوی الله بسوی مهمانی الله مقصد ما اون کسی نه فریب میکنیم نه کسی دروغ میگیم هر چی داریم برنامه پیشنهاد میکنیم هم گپی هم زبونی هم ایروی قواز برادر جناب برای او یک به نهایت با شما یک سویت بهترین اون خیلی عزیز انا ما میریم در شوز روز درون داماده و ان شاء الله بهترین چیزا پیشنهاد شما میدیم ان شاء الله با ما که ابراهیم شوید است که هر حجی اومدگی مو روزی است لیکن بله امی سروست شویتون موفقی به استمرارکی وقتی ختم بشه اونجا برادر عزیز با ما باشید با اکتاب درید میریم رپورت داماده ان شاء الله. السلام علیکم دوستان این ما رسیدیم در ایرپورت داماده فی فدراسیون روسیه دوستان عزیز ان شاء الله اکا اسم محمدین جان طبق هر وقت از نماز شام شده سایه اول بریم نماز شام بخونیم ان شاء الله شرایطش هست در مسجد میخونیم بعدا میبریم سیونکره برای شما پیشنهاد میکنیم حاضی حین مینتو دیدی در انجام بسیار برادر کسی که همین یک روزه اومده است پرد نوی گو رید بسیار در ایرپورت کسی که میاد با خودی ماشین راه او تدیم میتاش پارکوفکای ماشینو بیا اجا راهی عدل نیای ان شاء الله که اونجا بلیتون استان بی یکم و وقت توصیه کدوم که دکمنت نداره وای زران بی обязательно رستوندا با پارکوفکای سنترال نه با پارکوفکای ماشینو بگذاره خوبتره ان شاء الله و بیم توصیهش خیلی که عبدالرحیم گفت ماشین فراموش نکنید جا نمازجوی نمازخونه هست ان شاء الله نه tam jest masjid شما میکنیم با این استویکای 84 یک خیلی ماچتای غزاتل بله قبیل میخونه ان شاء الله بعد میاد السلام علیکم دوستان عزیز نماز شما خواندیم الکی برام یکی وقت خوجیا خام یا نه سمایلات همین برند اسپی چون کردیم در درون مسجد یک دو سوال میتونیم از حاجی اول معرفی میکنه خشونا بعدا همون جایهایی که تماشا کردگی همش برای شما معلومات میتن که کجاش خوبتر همه جاش ان شاء الله بهتره نازکیش کو یگون جالب یگون چی ندارم برادرای از ما یک بار دیگه سلام علیکم سلام علیکم و رحمت الله خدا کنه که همه همین برادرای ما برن خونه خدا را حج کنن بیان الحمدلله که نقطین برادرای ما حج رفتیم اومدیم بسیار سفری با برار سفری خوب حج بهترین خیال منه که ما همین سفر حج بهترین کردیم ان شاء الله یعنی از خطون قناعت بخش شدین برای راهبرد رفتن از حساب فیرم رفتن شرط شرایط خوردن گزینسش همش طبقی که در انم شرطنامه گفتگی بود همه خیلی گذشت یا نه حجی ای او هم بولو باور کن ها همین ما همین اتوبوس ما همین هر یک دقیقه خستیم خونه خدا اومدن شدیم مکه الله اتوبوس ما هم تیار بود خورد خوراک ما هم با درجه های اعلاترین مقصد که اخی یگان کمبدی نبود بهترین ناش بود ماشاءالله حاج جان وطن ای که جوش میشه من ای نویه رشت خوش به حالت اگر نه ای بهترین دا بهترین باشه با یگان سویدگه بسپری اگر اگر این باور که همین قدمی اگر حج رفتنی باشه بخدا من همین خیلی میگم که یگان چی جلد نکنه باور کنی حجت زیب دست که جوی پشیمونی نداره همین وجود انسان دیگر میکنه بله همین وجود انسان دیگر میشود همین نور و صفا در درون آدم میدروه باور که خداوند رحمت چه بالای همه آدمی که در
سلام علیکم. رحمت الله جان سازی خوبی سلامتی خوبن. این اکا جان بگی. ما ایشم خوب خوردگی ما کرد. این دانی خود کنه هر چه میبره. دوستان عزیز اکا رحمت الله جان مرکز خدمت رسانی زیارت از یک کس این برادر عزیز است. دادر اکا عبدالله جان شخصی بیگانه نیست. ما همین روز اومدیم حاجی را پیشوازگیری برادر عزیزم در همینجا بوده. به هر یک کدام شما میگم با دل پر با باوری بلیتسای خودش که کسانی که بلیت خریدنه برادر جون اینا در روی اکران نمرش میبره هاش برادرم خشم گم میزنه لوبوی نه پرابلم میتونه که بلیت بخر به یگون کمبودی در درون بورد هم گذراندن همه جهتش یاردم میکنه. یک بار دیگه سلام علیکم. و علیکم سلام. یک خدمت معرفی میکردی که میزدی شخصانی که مثلا این ایرپورت دیدم دیده و میپرن با تمام سمت‌ها هست بلیط ان شاء الله با نرخ ارزان دسترس با پیشنهاد میکنم برای مهاجرای گفته با برادرای خمون ان شاء الله کسانی که مثلا ایرپورت آمده و مثلا میپرن ان شاء الله که اگر مثلا یگم بارشون زیادی یا که مثلا با داکیومنتاشون کمک مثلا گفته با وای ان شاء الله که همینجا دایم حرکت میکنم هر یک شما دا ان شاء الله کمک خیره پیشوای کنم برسونم. کدام نمره در زنگ زنن اکجانی ما؟ سه تانه 157 07 ان شاء الله زنگ زنن در واتساپ نویسن خوب سرش در واتساپ نویسن ان شاء الله با تمام گفته با اگر بلیط در باشه با تمام سمت‌ها فرق نداره ازبکستان تاجیکستان مثل وطن عزیزمون یا که مثل دیگر دولت‌ها ان شاء الله که با آنان خداست بلیط هست. برادران لوبوی شاید میتونه زنگ زنن پرابلم نیست. مهم همیه که کسانی که کنکرین بلیط خرین ان شاء الله که باوری دارم که نرخش با از دیگر بلیط ها هم فرق میکنه ارزانی ایش کسی که اینو کنه رحیم پروداکشن گم میزنه ان شاء الله که با دستگیریش هست. نمیگم که فلان بیمدانه ان شاء الله کوشش میکنیم که یک چیزی کنیم که با فایده شما هم باشه و کاری برادرمون هم پیش بره و ان شاء الله نقشه خوب در پیش ای همه کسایی اینو رحیم پروداکشن میریم بلیط ها رو میخریم هر چی که نرفتی یا بلیط بخر همین برادر پیش روی که خدا نگهبان در چی مو حجره پیش بازگیره سلامت باشید. نگفتن نموناد باز یک حجی است باید اوی زمزم شب بگذارنی همورا دستگیر که یکم کار سر شی چی اورال میرن ساعت 12 شب یا 11 شب کجا ها انا این دیدی اینا کسانی که خیلی او پو و همه حجیان همه ده خوب و بهتر ای تمام ان شاء الله میریم اکا میریم رفتی